ریال شو صابری نادر با غفرانی شرالی. салом арз мекунам ба ҳама тамошобинони ютуб канали ғуфрони шералӣ. Ин аст азизони дил барномаи реал шоу дар канали ғуфрони шералӣ. Нашри севум аст ва албатта ки меҳмони мо чӣ гунае ки дида истодед анамин сарандаи маҳбуб, сарандаи писандидаи ҳамаи мардуми ноҳияи Ашт вилояти Суғд ки бенияд мухлиси зиёд дорад, ғуфрони шералӣ мебошад. салому алейкум бори дигар ба ҳамаи шумо бори комёбӣ таманно мекунем. Бинандаҳои азиз ва марҳамат, ғуфрони шералӣ салому паёми шумо ба тамошобинон. аввалан саломи худама ба шумо мерасонам Собирҷон, сониян ҳамватанони азиз. Барои ҳамаи шумоён саломатӣ, бурдборӣ ва рӯзгори ободро орзумандам. ва акнун биёед оғоз мекунем аз саволи анъанавӣ. Савол чунин аст ки ғуфрони шералӣ кай ба дунё омадам? Ман 19 марти соли 1986 ба дунё омадам. Ва то ба имрӯз зинда саломат Шукри Худованд. бо фаъолияти кории ҳофизӣ дар хизмати мардум ҳастед. саломат бошед ва биёед саволи навбатии дигар. Гумонам ки ҳама мехоҳанд бидонанд нахустин маротиба шумо кай ба саҳна баромадед. Вақте ки ба саҳна баромадед, эҳсосоти шумо чӣ гуна буд? Шумо худро чӣ хел ҳис кардед? Вақте ки нахустин маротиба ба саҳна баромадам, ба дасти рост микрофон мегирифтам ки меларзид. баъд ба дасти чап гирифтам ки дасти чап ҳам ба ларзиш даромад. баъд дигар даст надорам. маҷбур бо ду даст мустаҳкам микрофон дошта суруд сарои боз микрофон ягон ҷои дигар наравад, ба туи дигар наравад, микрофон ҳамроҳ бошад. Тавсияе кӣ буд ки шумо ҳофиз шудед? Ягон кас мегуфт ки ғуфрон суруд бихон, аз уҳдааш мебароӣ, оянда ҳофизи бузург мешавӣ. Мегуфт ягон кас? аслан дар вақти мактабхонӣ сурудсароӣ мекардем, столу стули мактабро истифода мебурдем, чунки дар он вақт набуд асбоби мусиқӣ. ҳамон вақтам ҳамсинифон таклиф мекарданд ки сурудсароида бошам. шумо суруд хонед, мо рақс кунем. Яъне дар рақс буданд охир? албатта дастгирӣ мекарданд. беҳтарин аст. мо ташаккур мегӯем ба ҳамсинфони ғуфрони шералӣ ки маъз анамон дастгирии шумо буд ки як сарандаи маҳбуб дар ноҳияи Ашт тавлид шуд. ва медонед нахустин суруд ҳама мегӯянд ки аз хотир намебарояд. ин кадом суруд аст ки сурудҳои дигар ҳофизон небу маъз худи шумо кӯшиш кардед, эҷод кардед? ин кадом суруд аст? нахустин суруди ман ин суруди гар шабе ки набинам ёд мекунам буд. дар ёд доред? кам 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 ҳам бошад. хоҳиш мекунем бо аҳли тамошобинон то барои тамошобинон марҳамат замзама кунед. албатта. گر شبه کی نبینم یاد میکنم نام تو را گرفته فریاد میکنم گر شبه کی نبینم یاد میکنم نام تو را گرفته فریاد میکنم. аҷибаш ҳамин аст ки номи киро гирифта шумо фарёд кардед? ба кӣ бахшида шуда буд анамин суруд ки шумо бисёр бо як завқ мегӯед ки номи туро гирифта фарёд мекунам? ба кӣ бахшида шудааст? ба ягон кас бахшида нашудааст. ман танҳо мехостам ки суруди худам ро бароварда бошам. ва баъд ин суруд эҷод шуд, ба саҳна гузоштем. буданд таклифҳо аз ҷониби мухлисон, духтаракон ки мегуфтанд ғуфрони шералӣ, ман мухлиси шумо, як суруд ба номи ман хонед. мисол мешавад нозанин. албатта шудагӣ. ва шумо ин таклифҳоро иҷро кардед? албатта. чанд суруд доред бо номи духтаракон? мисол шуна метавонад бунафша, гуландом, мадина, нозанин, боз дигару дигар. рашк намекунанд оилаи шумо ки барои чӣ ба ҳама номи духтарон маъз суруд мехонед? рашк намекунанд. яъне мефаҳманд ки вазифаи шумост, бояд шумо аз уҳдааш бароед суруд бихонед. ва боз як чизи дигар, ин чиз пӯшида нест. албатта барномаи мо озод аст, боз номаш ҳам реал шоу аст. бояд бигӯем, агар ки рафту ба шумо занг зананд ё дар сомонаҳои интернетӣ ки айни замон ҳама дар муошират ҳастанд, агар ки смс бинависанд, изҳори муҳаббат кунанд, гӯянд ки ман туро дӯст медорам, ман ошиқат ҳастам, ба ин гуна мухлисон чӣ мегӯед? ман фикр мекунам ки дӯстдори овози ман, садои ман, санъати ман ҳастанд онҳо, на балки дӯстдори худам. беният хуб.
ва боз медонед бинандаҳои мо бояд тасдиқ кунанд мардуми ноҳияи ашт аслан ва боз дигар шаҳру ноҳияҳо ҳангоме ки шумо ба саҳна мебароед ҳамин тавр аст азизон ғуфрони шералӣ дар саҳна бо ҳаракат суруд мехонад. Ин чи аст ки шуморо водор мекунад ба ҳаракат? ман ҳангоми сурудсароӣ ба эҳсосот дода мешавам ва аз оҳангу сурудҳо лаҳзат мебарам ва бо ҳаракат месароям. бо ҳаракат ва баъдан аммо бинандаҳо он нафароне ки дар тӯи маърака ҳастанд онҳо низ ба ҳаракат медоранд ва дар ҳавои суруди шумо мерақсанд, хурсандӣ мекунанд. акнун ба мо бигӯед ки ба ман ба тамошобинони ютуб канали ғуфрони шералӣ як таронаи шумо чӣ гуна омода мешавад? Ин чанд вақтро мегирад омода гардидани як mp3 формати шумо? аслан як оҳанг вақти бисёртар дар вақти хоб, яъне ки хоб мебинед ё ин ки ё пеш аз хоб? пеш аз хобам мешавад, дар хобам мешавад, ҳатто дар хобам шуда буде. баъд чӣ кор мекунед? ба диктафон сабт мекунам то ин ки аз хотир набарояд. саҳар мехезам ба омодаи он ҳаракат мекунам. дар чанд вақт омода мешавад як тарона, як суруд? 2 рӯз, 3 рӯз, як ҳафта, 2 ҳафта. умед мебандед ки намон суруд хит мешавад ва ба мухлисонатон писанд меояд? албатта, албатта. ҳар як суруд, яъне дӯстони азиз, бо умед тавлид мешавад. яъне акнун мо донистем ки аз як рӯз ҳатто то ба 2-3 ҳафта то ба як моҳ меравад. ҳамин тавр? ҳамин тавр. саломат бошед ва азизони дил, ман бояд муроҷиат кунам ба ҳамаи шумо. лайк гузоред албатта ва подписатсия кунед, яъне ки обуна шавед ба канали ғуфрони шералӣ. шуморо навгониҳо рӯз аз рӯз, ҳафта ба ҳафта, моҳ ба моҳу сол ба сол шуморо мунтазир аст ва видеоҳои нав албатта бо хонишҳои зиндаи ғуфрони шералӣ, аҳли гурӯҳи ҷавонон лоиқи шералӣ пай дар пай дар анамин канал пайдо мешавад ва шумо метавонед ки озодона бароҳат бубинед ва боз лайкро паси ҳам гузоред. мо ҳамеша бо шумо ҳастем, барномаро идома медиҳем. айни замон ман мехоҳам бидонам ки ғуфрони шералӣ чанд асбоби мусиқӣ навохта метавонад? ман дар студияи худ клавиш дорам. бо он албатта скрипкаам навохта мешавад, таблакам, ҳатто доираву гитараам навохта мешавад. бо ҳамон менавозам. яъне бо истифода аз ҳамон, медонед дӯстони азиз, ин протсесс чӣ гуна сурат мегирад. ҳангоме ки намон клавиш як замоне ки навохтед танбур мешавад, навбати дигар тор, навбати дигар рубоб, дилхоҳ чӣ гунае ки шумо медонед менюи компютер аст, шумо интихоб мекунед ва ғуфрони шералӣ бо чунин тарз суруд омода мекунанд барои ҳама мову шумо мухлисон. медонед шумо худатон омода мекунед мисли композитор сурудҳои худро? бештар бисёр вақт худам бо бародаро, яъне бародарон кӯмак мекунанд. пештар то он замоне ки шумо композитор ҳам шудед, бо кадом оҳангсозон ҳамкорӣ мекардед? фаррухҷон маҳмадов аз Исфара, бо ҳамно ҳамкорӣ мекардем. баъд хуҷанд омадем, фирдавс темуров бо онҳо, илҳом урмонов бо ҳамонҳо ҳамкорӣ мекардам. 4-5 сол мешавад ки худ оҳанг месозам. яъне худи шумо. дӯстони азиз, бовар кунед, ин бениҳоят хуб аст. агар ки композитор ҳофиз бошад, яъне дар дил, дар майна чӣ гуна эҳсосе ҳаст, бояд дар намон суруд чиро ҷорӣ кунад, албатта ҷорӣ мекунад ва ин суруд бениҳоят хуб мешавад. ин аст яке аз асрорҳои пешрафти ғуфрони шералӣ ки худ ба худаш оҳанг менависад ва боз шеърашро ки менависад? шеърашро бештар Сафар Абдураимов. Сафар Абдураимов. Сафар Абдураимов, дӯстони азиз, ба бисёре аз ҳофизони номии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла ба ғуфрони шералӣ, анамон ба оҳангҳои ғуфрони шералӣ сатр менависад, сатр мебандад ва албатта ки ин сурудҳоро боварии комил дорам ҳама дӯст медоранд, пайваста гӯш мекунанд, махсусан дар тӯи маъракаҳо ки ҳама рақсиданро дӯст медоранд. дӯстони азизу гироми қадр, тамошобинон, ба ҳамаи шумо кайфияти хуш ва истироҳати бофароғат таманно мекунем. ҳаминро бояд бигӯям ки ҳамкори барномаи Реал Шоу нашри сеюм Шодмон медиа аст ва мо ташаккур мегӯем барои наворҳои бисёр ҳам аълосифат ва садои хушсифати ману ғуфрони шералӣ. саволи навбатии ман ҳамин аст.
медонед ин гуфтаи мардум аст, гап аст, овоза аст ки куҷое ки ғуфрон бошад онҷо рақс аст, яъне ки номи шуморо ба рақс шабоҳат медиҳанд ва мегӯянд ки агар ки хоҳӣ ки бирақсӣ албатта ғуфрони Шералиро ба тӯю маъракат даъват кун. Шумо чӣ мегӯед ба ин идеяи мардум? Инро бояд аз мухлисон пурсед. аз мухлисон пурсед ва ё ин ки сиру асроре ки чанд лаҳза пештар гуфта будем, ғуфрони Шералӣ азизони дил худаш ба худаш мусиқӣ месозад, оҳанг меофарад, ё шояд оҳангҳоро низ мебинед ки рақсӣ мешавад ё намешавад, як-ду маротиба санҷида мебинед. Утоқи кории шумо дар куҷост? Офиси шумо мегӯям куҷо аст? Дар хона. Дар хона. Чӣ тавр шумо кор мекунед дар хона? Саҳар мехезам, завтрак мекунам, ба утоқи корӣ меравам. Хеле ки ҳама завтрак мекунам, ба кор меравам, манам ба кор утоқи худам меравам. Корхона дар дурни хона? Баъд бо мебинам ҳабед бо корхона ҳамин хел. ҳамин тавр оҳангҳо эҷод мешаванд. Ба ғайр аз анамон утоқи кориву сурудҳо боз ба ягон намуди варзиш машғул мешавед? Албатта ба волейбол шавқи васт дорам. Вақтҳои холигӣ бо дӯстон, яъне ҳангоми холигӣ ба волейбол машғул мешавед, тамрин мекунед. Боз як саволи анъанавии дигар медиҳем. хӯроки дӯстдоштаи ғуфрони Шералӣ чи аст? оши палов албатта. оши палов. чиро дӯст медоред, пухтан ё хӯрдан? Ман бештар хӯрданашро. хӯрданашро. Агар ки ба шумо биёранд анамон сабзӣ, картошка, пиёз, гӯшт, биринҷ мепазед, метавонед? Не. шумо наметавонед. яъне ки ҳамин тавр аст ки танҳо хӯрданашро дӯст медоред. барои шумо ман барори комёбӣ таманно мекунам ва гумонам мешавад ки азизон барномаро ба анҷом расонем. пеш аз ба анҷом расондани барномаи Реал Шоу нашри севум, шумо ба мухлисонатон ки дар YouTube канали худи шумост ин барнома чӣ мегӯед? Ман кӯшиш мекунам албатта ки навгонӣ зиёд кунам ва пештар ин Instagram, YouTube дар ман набуд. Ман албатта нав кушодам ба мухлисон ваъда метиҳам ки нав ба нав ба канал гузорам. мешавад. пайгири YouTube канали ғуфрони Шералӣ бошед. пайгири YouTube канали ғуфрони Шералӣ бошед. барномаи мо ба анҷом расид дӯстони азиз, вале навгониҳо чӣ гунае ки ғуфрони Шералӣ гуфтанд дар YouTube канали ғуфрони Шералӣ ва гурӯҳи ҷавонон идома дорад. пайгир бошед ҳамеша бо ғуфрони Шералӣ ва оҳангҳои гурӯҳи ҷавонон ва аҳли гурӯҳ бошед. бо шумо хайру хуш мекунем ва ба ғуфрони Шералӣ барору комёбӣ таманно дорем. Раҳмат ба шумо. саломат бошед. Саломат бошед.